салому алейкум бародари азиз, салому алейкум ба кулли мардуми мусалмони тоҷик ва ҳазор раҳмат мегӯм ки имрӯз хирсандӣ, боз як хирсандӣ ки парз додам ки гуфта будам зана бақа духтар аз хонааш дуздида буданд фоҳишаҳо. ҳазор раҳмат ба ҳар яктат ки анам хел лайк мондена дар муддати 1 соат поделитсия кардем ки дар муддати 1 соат 10,000 одам тамошош кард. 1 соатда ана имрӯз фахри миллати тоҷика ки анам хел падешка мекунем дар 1 соат кори бародар бучид оилаша ёфта бародари мо. ҳазор раҳмат барои анам хели падешкаотон. анам хели бояд мо тоҷико дружба бошем. ҳазор раҳмат барои анам ҳар як лайки монди, ҳар яктат фикрота дар комментари нависти, ҳар яктат да ҳазор раҳмат. гарчи сухани бадам нависти ё хубам нависти, ҳазор раҳмати калон. ва ҳазор раҳмат ба ана ҳамо апаҳо, анам модаро, анам хоҳарое ки бовар ки чихе падилиса кардан, чихе дар комментарио суханои хуб навистанд. ҳаматон да ҳазор раҳмати калон мегӯм. ҳар яктае ки падилиса мекунӣ, қадр мекунӣ, ин маънои уро дорад ки мо тоҷики мусалмон имрӯз дар ғарибӣ якҷоя буданем. Намехоҳем ки яке дар пастӣ боша, мо бибинему тамошо кунем. мақсади чӣ шидеста нишон дода ки мо якҷояем. барои анами бародарои азиз, боайс пас якҷоягӣ кунем. Анами бовар ки ман хирсанди имрӯз шидам ки як кори савоб шид ки дар якҷоягӣ мо дар 1 соат як оила бо якҷоя шид. баъднор медонам бисёр савол метавонед ки бародари азиз, и оилаша киҷа ёфт, чӣ хелӣ ёфт, чӣ гап шид ку мақсад бифаҳмон. бародари азиз, ай ҳаматон узри зиёд мехоҳам ки и уже лишни жизни як одам да медроем. ёфтан сам меглавем, хушбахтӣ имрӯз ҳаст, ҳама 100% шид, тамом мо далшида кор надорем. барое ки оно зиндагӣ хечона далши гуфтаи зиндагишон паси экран соҳ саломат далши зиндагӣ кунанд худованд. ва имрӯз бо мегӯм ки ҳазор раҳмат ба ҳаматон. бо як бори дига миннатдорам ба худо, миннатдорам ки ин хел модаро, ин хел апоҳо, ин хел хоҳаро, ин хел бародарои қадрдоне ки ҳар тараф занг мезанед. имино барои анам бародаро, барои модарое ки имрӯз занг мезанед, қадр мекунед, суханои хубу мегӯед дар номером. ҳаматон да миннатдорам ба худо қасам, аз души миннатдорам барои ҳаматон ки ин қадар суханои хуб нисбатам гуфтен, ин қадар дар комментари ҳастед, бо ҳатто дар ватсапҳом занг навистен дар сообщение ки мақсад додарҷони азиз, бачаҷони азиз, ҳазор раҳмат барои имрӯз меҳнат кардисти ки сари раҳи фоҳишаҳоро гирифтаисти ва ҳамин хел чизор корои савоба кардисти ва ҳамин хел дастгирёш мо рафтан мегирад. бародари азиз, иншаалло ба хости аллоҳ ҳама кор мешава. аз ин рӯз рафта ҳар як дар шаҳри Москва ҳар як беморӣ бошад, ҳар як модаре ки бемор аст, фақат беморро кӯмаки мо мерасад. ҳар як беморе дар ки ҷое бошад, рафта худам шахсан худам меравам, мебинам ҳамаша дар ҳақиқат агар ҳам модар ё хоҳар ё апа ё бародаре ки бемор ай, шахсан худам рафта сиёмка мекунам. бовар кунед дар хирм сиёмка мекунам, ҳамаша мебинам. дар ин пара карташа мемонам, дар ин пара номерои телефонша мемонам. чӣ хеле ҳамин бародарам мондам, барои оилаша чӣ хел занги задем, падешкаш кардем, ҳар як беморам карташа мемонам, номероша мемонам ки дили як хел бародарои мо дур мерава. пешаи пула парафтан як бор зангаш бизананд, бародари хеша бо қатиш ҳамсӯҳбат шаванд. иншаалло ҳамаш ин дастгирии шумоай, ин фахри миллати тоҷикае ки имрӯз мо дар ватан нестем, имрӯз мо ай ватан дурем, не ки пароканда нестем, якҷоягиро нишон додестем. имрӯз фахри миллати тоҷика. ман имрӯз дарк кардам ки ман тоқа нестам. имрӯз ман дарк кардам ки бародарои тоҷики ман, бародари мусалмони ман, апҳо, модарое ки имрӯз ҳастанд, ҳатто бовар мекунед аз тоҷикистон занг мезананд модаро, миннатдорӣ мекунанд ки ин хел мақсад модароро дастгирӣ мекунем. имрӯз ман намехоҳам ина даст ки ҳазор раҳмат ки имрӯз мо мара тоқа намемонед, дастгирӣ мекунед. анами хел дастгирӣ барава. иншаалло ба хости аллоҳ мегӯм, ҳар як модаре ки дар шаҳри Москва бемор ай, ҳар як модаре ҳаст,
ана ҳамин номери авиакасаме ки ҳамида муроҷиат кунед иншоалло рафта дар ҳамин номер ватсап дабнеси бародари азиз хоҳиша ҳаматон медонам моз мегӯед бениҳоят занг бисёре хоб боварам кунед хоне дар як рӯз то 500-600 та смс меояд дар як рӯз ҳамиқа мешинем ҷавоб метавам смс ҷавоб дин занг меояд як бор мекушӣ мода намешав мекушӣ бозанг мезанад мекушӣ бозанг мезанад барои бародари азиз хоҳиша ҳаматон ҳама дар номерои ватсап дар ҳамин ватсапш бинависед ки мисол ма шумо дар мисол меорам мисол ай душанбе Москва дар кора фалон числа нахе бинавис ё ай Москва ба душанбе ай Москва ба куло ба қурған дар кора мисол 15 сентябр 10 август ҳамона бинавис ман сразу алектас мегирам чи нархш намин қадара ай фалон аэропорт мерава агар розӣ бошед паспорт ин партои сразу билеттан роид мекунем дар электрони бародари азиз ин ҳамин номерои авиакасаи мо ҳай ҳамида метавонед ки муроҷиат ҳам кунед ва бо мегӯм ки як бори дигар мегӯм ки ҳазор раҳмат ба анамихи миллати тоҷик ба анамихи фарзандое ки ба ҳамун падару модарои дар раҳмат ки анамихи тарбия кардан имрӯз ки дар муҳоҷирати парокандагии тоҷик не якҷоягии тоҷика нишон додистанд мо анамихи бояд якҷояшем ман медонам моли бисёр мегӯем ки мақсади духтарро барои чи дар интернет партофти ин ҳам тоҷики худ монай бале бародари азиз тоҷики худ монай не ки мо кӯшишҳо кардастем ҳатто дар интернетам партофтам гирехтестанд дар дуруни Москва буданд дар гирди фурсити буданд ҳамашон аҷа гирехтан бирафтанд кадом та дерев мерафтанд дар ҷои ба ҷо шидагиам барои чи ҳатто дар ҳамун ҷо бад ҳамин рӯз як одам чекшон партофи ҳамин рӯз ду одам фиреб кардан чек шуда дар роӣ кардан издивоатсам кардан диди ин ҳоли мардум мода сум партофиста модарои азиз ин видео асобина барои шумо хоҳарои азиз апаҳои азиз илтимос хоҳиш сум напартоен ягон зода ягон каса сум напартоен ҳамун шахсиятҳои дар сум партоен ки сиделка кор мекунанд бо мегӯм ҳамунода сум напартоен фрептон мекунанд бо мегӯмтон ки фрептон мекунанд кадомида суме пеше сума додан файродиш ки пешет бия паспортча биги сурат биги ҳама тарафа бо дар кожа видеош ки буд тамисум ҷавоб мегӯй видео бидастед вақте фребет кад видео дамада партома ёфтан декарада баъдан ана адиба хайти ҷавобта мегӯй тахи адиба тахи ҷавобта мегӯй баъдан тида мерасонам шоиста навбати тай уже айти сета чекши се модара ти имрӯз шоистае ки фреб кардай ман имрӯз тура занг задам да се бор ти телефони мара ҷавоб надодӣ чи бо навистм ки апаҷо имконият ҳаст агар ҳамсӯҳбатем чӣ гуфтӣ салому алейкум гуфтӣ не имконият нест гуфтӣ ба урусӣ талаши бугавда чӣ гуфтӣ не работа много я не могу отвечай да гирифтӣ чӣ кардӣ сурата паспорта ку сатута роӣ ки ман кора мебинам роид мекунам модари ё хоҳаре ё чӣ нахотра фарзанд як инсони ти шири модар хӯрдаи шоиста нахо ин қадар беэмон бошӣ ба мисли адибаву ба мисли дигараш нахо ин қадар беэмони бад бошен ки мардума фреб кунем наход ин қадар беэмон бошен хоҳӣ нахоҳӣ тирам меёбум навбаи тай дар интернет биромадан тирам меёбум ё ба хубӣ меброи пулои мардума возврат мекунӣ ё навбаи тай шоиста ман ина гуфтаистам ки бо нагӯӣ ки нагуфтӣ ман як он каса намехоҳам дар интернет партом не ки маҷбур мекунад ин қадар модароро фреб кардиям чӣ хел тин ҷавоб намегӯй модарои азиз чӣ хел ҳамун одамо зангтона намебардоранд ҳамун одамо вообще-то ин хеле чӣ хел бугумта вообще қатъан преписка кардан шумо сумшон мепартоед як бор модарои азиз хоҳарои азиз як бор ба калатон кор фармонед бовар ки ман инами қадар дар интернету баромад инами қадар ҷоҳо мерам бо як хеле занг мезанам мега акан билету фреб нестай мегӯм ака ватсап да занг мезан видеовиз мегӯм бо хама нишон медиҳем одамаем мегӯм ака дар шаҳри Москваем нигоҳ ки ин қадар то ин дараҷаро месанҷам нахо модаро ин қадар бесавод бошен ки ҳар бор шумо ҳамора вақте менависа бугӯ хита нишон медиҳед занг за видеовиз ё биё пеш бинем та сум бугӯ
илтимос хоҳиш ҳамин видеоро падилитса кунед. ҳамун падари ҳамун лайк наалад ҳамун лайка мегӯям барои ӯро хел мегӯям ки барои лайк кардеси барои чӣ не ҳамун лайка мо ки анахи видео тичи анахи модаро бибинанд дар фиреб нағалтанд не ки яхе падар наалад чӣ мега ту барои хайп кардеси ту барои просмотр кардеси охе падарат баъди ҳаминаши падарат наалад охе чӣ мегӯям ютуб кай сум мета кӯбё доказад ки мо барои сум не мо барои модарҳо дилмон сӯхтасаки видео кардесем ки имрӯз модарҳо дар кӯча намонанд. илтимос апо ягон намуд сидилкада сум напартоен ягон намуд сидилкада сум напартоен ино имрӯз мегӯй ягонта ё сиделка кор дар шумо намегӯям фрей барои пул хоҳиши ман ҳамин барои модарҳо ҳаматон хоҳиш мекунам ки ҳамин видеора ҳамчун бародарона ҳамун лайку подписатся кунед падилиса имо дори ватсап чи сайдои падилисаш ки ҳамин модаро дар фирефта нағалтанд бибинанд ҳамин паданалатора нағалтанд дар фирефта паданалато ин қадар беимон яхелаш ки ба худо қасам имрӯз се рӯзе ки ман миллати тоҷика дидестам падешкара дидестам чизе ки мемону падешкаи мардуми тоҷика мебинам имрӯз бародаре мебинам ки занг мезананд имрӯз падешка кардестам модароро мебинам хоҳароро занг задестам падешка кардестам ҳазор раҳмат анам хеле бародарода бародари азиз иншалло ки ман бо мегӯм ба мисли дигар блогеро не то хабҳо ман мақсад авиакаса май реклама мекунам зиндагӣ май айрӯи ҳамин мехӯрам зиндагӣ май айрӯи авиакаса ман рекламаш мекунам ман намегӯм мо бо шумо мақсад ҳастем шумо бо мо ҳастем и дар якҷоягӣ ҳама вақт ман намегӯм ман коре мекунам кӯшиш мекунам ки айман хубӣ дар тарафи шумо бираса ман коре мекунам москва бошад пад москва бошад илоҷиш бошад дигар шаҳрҳоам мерам иншалло фақат дастгири ай тарафи шумо боша дигар шаҳр дар модаро касал боша иншалло билет мегирам мепара мерам ҳамун модара сиёмка мекунам ай пеш ҳамун модара мебинам сиёмкаш мекунам ҳамаша карташа номероша мемонам ҳама каса дастгириш мекунем имрӯз модарора бениҳоят бисёре муроҷиат мекунам ман чанд қаши намекардам як камтарак времени бигем остановка кардем иншалло аз имрӯз бо сар мекунем модарои азиз илтимос хоҳиш дар ҳамин ватсап бинависен занг бисёр мешава ман бисёрта наметавонам ҳамин ватсапа чӣ мушкилӣ доред чиз доред ҳаминҷо бинависен ҳамара пастарас нагам ба навбат ҷавоб батам не ки намедонам чӣ бугум дига баъдан ба охири сухан ман мерасонам ба блогерҳое ки мехоҳем намехе якҷоя биданад ҳамихе беморо ҳамихе касалҳо ёрдам кунем дар якҷоягӣ канал ё ман шуморо савошиста кунем шумо мара савошистен кадомед ки блогерҳо розӣ ҳастен кадомед ки розӣ ҳастен дар ҳамин номери ватсап ман бинавис бигӯ ман розиам ҳамамон як группа мекунем ман видео дар группа мепартам ҳама каса савошиста мекунем пули калон боша вале ягон оператсия ягон ҷарроҳӣ пули калон боша дар каналҳо ҳама каса мепартоем ки тезтарак пули ҳамун модаре хоҳаре ки бемор я чиза тезтарак ҷамъ шавад мақсад ҳар як каси бо мегӯям агар якҷоя мешавем ҳар як блогер отчёт учёт мекунад ҳар як бемор збораш мешава бо дивора хонаш мерава ҳамун модари худаш карташа мегирад модари худаш мерад просто ту мераи бигем шоҳид меси модар худаш снимат мекунад пула модар гап мезанад модар худаш ҳама пула модар худшон падаро худшон бародаро худшон блогеро не худшон мекунанд ҳамиш каси розӣ бошӣ марҳамат дар ҳамин чӣ муроҷиат киба баъдан бародаро дар охир якду сухан гуфтаниям бародарои азиз хоҳиш мекунам ҳаматон ки кадомида билето дар кора ин ҳамин ватсап дар илтимос номерида ватсапа муроҷиат кунен баъд дар охири гуфтаниям ки бародарои азиз ин ҳамин ҷоз бо номер меброя номерои акай орзу ҳастай ки регистратсия мекуна барои тамоми бародарора барои хоҳарора барои модарора регистратсияи 3 моҳа мекуна и хеле бугум баъза даинда ҳаста и худаш регистратсияро мебарад дар ҳамонҷа мекуна бо худаш мегирад меёра ҳаст посредникое ки иш мегирад дар уш сурат мегирад иш мегирад дар уш мегирад через чанд кас то уҷара мерава не бародари азиз и ака худаш паспорта мегира масалан шогирдай меравад система одам паспорт ҳамин одаме ки масалан туда мақсад ҳам мегира меёра дар хона я хона худаш мегира мебара ҳамонҷа официали оформим мекуна худаш бо мегира меёра дасти шогирда мета и шогирд фақат телефонро ҷавоб мета мега ака инаи регистрация и худаш мебара мекуна шогирда мекуна ки тақсим шон ки бо
خودش میگه بو تقسیم میکنه همشونا. برای خب برادرای عزیز کدامی دیگر رجیستر در کل مرحمت نمی نمورد زنگ بزنه رجیستراسیون من میدونم با هست آدمایی که برای رجیستر برای رکلام چند سوم گرفتی این کاری خدمونه ما این کارو یگان نه پول میگیریم نه هیچی این کارو بگیم هم مقصد کاری ما هم کم اکه ارزوی همون در یک جایگیم این در یک زندگی میکنه برادرای عزیز. انا گفتیان هستم که یک برگه برای ملت تاجیک این خیلی مینداری میکنم که این خیلی دستگیری کردین این خیلی پدش کردین ما گپ تو ندارم پروست برای نمو باور میکنین در روز این در عقل آدم که در 24 ساعت 150,000 رسمات رو گرید پدلیست شما کردین. انا همین خیلی برادرها دارم پدلیست کنین انا همین خیلی در هر یک کاری خیر پدلیست کنین انشالله ما وعده تو میدم که ما مردم تاجیک در غریبی خور نمیشیم. پدش که یک دیگر قطعی یک دیگر دست یک دیگر میگیری همه کسای جمعون میخیزیم انشالله. فقط همش به خود روزگی الله میشه و دستگیری یک دیگر میکنیم همه خمیریم همین کدامید که در این سخنه ما روزی کدامید که همین چی کدنی پروست در کامنتری پروست در دوشی کدامی که همین سخن در روزی دوشی این پروست در کامنتری بنویسه که خیر مهاجر با پیش پروست نخی بنویس یک هم یک سخن خیر مهاجر با پیش نمیخوای گپ بدرین در این کامنتری بنویسین کدامی که دوشی میخوام کار در روزگیشه. خداوند همه تا نگهبان باشه هر کجای باشه نباشین ساخ و سلامت باشین همه وقت دعا کنه که ما مردم تاجیک هیچ وقت در پستی ها نغلطین همه وقت خدا در گفته زندگی موفق باشین در زندگی خوشبختی باشه یک جایگی همه باشه. خدا همه تا نگهبان باشه با سلامتی تمام مادرایی که در غریبی هستین با سلامتی همه تان خواهانم که سلامتی شما باشه و با سلامتی همه مادرانی که در وطن در فکر ما فرزندان غریبش هستند. خداوند همه تا نگهبان باشه خاطر مادرها خاطر پدرها انم لایک پدش کرده که چخیل بگیم مادر و پدر ما چخیل قدر داره انم خیلی جقیم هر کسی پادپیس کرد بدون بنویسه که ما پادپیس کردم من میگم که گپ ندارم انا شعر نری توجیک انا این خیلی میشوه انا خیلی پدش کم میشوه. خدا همه تا نگهبان باشه برادرای عزیز هر کجای باشین نباشین باید با دیگه میگم که خداوند همه وقت خوشبخت باشین همه وقت ساق سلامت باشین ساق سلامت بر بگردین با وطن با پیش پدر و مادر زن فرزند. واقعی خدا همه تا نگهبان باشه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.